Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба сайти YouTube канали Панҷ ҳунар. Бародаро, касе ай мавзӯи мо, ай видеои мо бохабар нест, ҳатман канали моро дастгирӣ кунанд ва дурояк ҳунар омӯзанд. Имрӯза мавзӯи мо дар бораи таймери холодильник мешавад. Как гуфти урусо, как правильно настроить. Настройкаша ба шумо нишон медиҳем ки чӣ хел настройка кардан дар кор холодильник мо хича бикшава, гирон кунаву яхи бад накунад. Нигоҳ кунед бародаро. ду намуд реле мешавад бачаҳо. Ира ҳатман бинед. Нигоҳ кунед. Ана производство Эронай. Инҷо сар мекунем. Амия чӣ хел настройка кардан дар кор ки ами холодильник мон хушрӯ кор кунаву яхи бад накунав. Исосоз ман мефаҳмонамтон. Ина як намуд реле. Дуюм релеш барои чия чӣ хел? Дуюм шачота тамом кардам. Бародаро, агар дидагӣ бошед ҳами хели вилка ҳастай сетагаш. Як хело чӯкор мекунанд? Мебаранд ҳамун ҷое ки сетагай дар холодильник мезананд. Ин хели ай холодильник ин хели дутага дора, мегиранд дар сими холодильник мезананд. Ранги удилнителай бародаро. Ранги удилнител метавонед истифодааш баред. Ана дуюм вариант. Сари мавзӯъ мебиём ки как правильно настроить. Чӣ хел настройка кардан дар кор правильнаш дурустии настройкаша ба шумо мефаҳмонамтон. Нигоҳ кунед бачаҳо. Ира ҳамира дар розеткаи хона задем. Ана мегзарем сари настройка. Нигоҳ кунед. Инам хеле меқапем ҳами цифрое ки шумода маълумай. Дидем? Ҳамеша дӯстони азиз ман партофтагим бо мехоҳам ки шумо да видео кунам барои сезони ҳамё сар мешавад. Ана сезони холодильник нигоҳ кунед. Инаиша 5 дам мемонед. И медонед чиай? И правильно ами заводской настройка. Баъд ана и заводской настройка ки бояд ҳама хел боша. Як хел одам бо чанде метавонед зиёдтарак мисол ана хунак бикунад бо хай хутон инамиш градусай. Мисол боло кардан мегиред ки то ҳамо градуси баланда хутонда чӣ хели маъқулай мемонед. Нигоҳ кунед бачаҳо. Мада анамақа маъқулай. Мисол 40 минут кор мекунад бачаҳо. Ина 5 10 неҷа иш 5ай. Ну 10 5 10 5 ки боша 20 25 40 ана 40ай. Нигоҳ кунед. Ана 40 да монден. Вақте ки монден ҳатман ира ҷиқен барои ҷа лампочкаш гирён мешавад. Нигоҳ кунед. 40 минут кор мекунад, 5 минут дам мегирад. Намедонед 40 минут кор мекунад, 5 минут дам мегирад. ҳатман ҳамин роҳа истифода баред ки то холодильники шумо хушрӯ кор кунаву бисёри бад ях накун. хича нигоҳ кунад. Бародар дуюм вариант. Агар ман шумода реклама кардагим ки натиҷанои потолока беҳтарин устои ҳатман вайда занг занед бародаро. 70 сомон нархошон сар мешавад. Метавонед ки потолокотон ҳамихел зеботару фасонтар бикунед. Ай номи канали мо гап занед ҳатман скидкатон мекунад. хоб бародаро, имрӯза мавзӯи мо дар бораи ҳамин чизо буд. Зиндаву сарбаланд бошед, обод бошед. Раҳмат барои тамошотон. Дастгир каси подписатсия нест, ҳатман подписатсия лайка фаромӯш накунад. Ободу сарбаланду хонобод бошед.